Ина Тоҷикистон Барои қабул намудани савганди ҳарбӣ ҳозир шуд. Содиқ мемонам. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ баромади модари яке аз ҳамун шаҳидо, ба филм, ки имрӯз ҳама дастрасӣ дорад, диден аксариятон, баромад кард, ки ма вақте ки фарзандам шаҳид шиду ма дидам, ки байрақи Тоҷикистон дар кисаш будо, фаҳмидам, ки фарзанди ма барои ватан шаҳид шидагия, ма ҳамчун модар ифтихор кардам. Анака кори ани ҳунар сар шуд. Асад ҳампур.